зан падари дар бистари беморӣ қарор доштаро латукуб намуда қасдан ба саломатиаш зарар мерасонад. Шаҳрванд Қарабошев Илҳом Уралбоевич соли таваллудаш 1982 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Навбаҳори ноҳияи Масҷоҳ санаи 30 январ падари маъюби худ Уралбой Қарабошеви 69 соларо, ки аз сабаби сактаи қалб 6 сол инҷониб аз пои равон монда дар бистари беморӣ қарор дошт, аз сабабе ки ҳангоми пешоб кардан гилемро олуда кардааст, мавриди латукуби шадид қарор медиҳад. Падартон пештарам задагӣ будед шумо? Не, пеш набудам мегӯяд. Шумо нӯшокии спиртӣ истеъмол мекунед? Не. Айни ҳол дигар фарзандои падартон воқиф ҳастанд, ки падаратон ба ҳамин ҳол оварда шумо? Хабар доранд хонангиҳо? Акҳо, додар, хоҳар, абҳо? Сар ҳамаш хабар дод. Чанд нафар ҳастанд фарзандои падари шумо? 4 кас.